имрӯз дар боғи фарҳангию фароғатии ба номи Абулқосим Фирдавсӣ ҷашни сада бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. Макони чорабиниро маҳсули дастранҷи деҳқонону ҳунармандони шаҳру навоии кишвар зебу зинат бахшид. Дар таҷлили ҷашни сада ки он яке аз ҷашнҳои мардуми Ориёи Табор ба шумор меравад, сокинону меҳмонони пойтахт ҷамъ омада бо шукргузорӣ аз ҷомеаи обод ва сарзамини беҳиштосо мерақсиданду меболиданд. дар таҷлили ҷашни сада кишоварзону деҳқонон ва намояндагони касбу кори гуногун аз манотиқи гуногуни кишвар ҷамъ омада бо ба намоиш гузоштани маҳсули дастранҷи хеш чорабиниро шукӯҳу азамати хоса бахшиданд. Бояд гуфт ки чун анъанаи ҷашни сада аз ҷониби кишоварзон дастархони ҷашнӣ ороста шуда, дар он тибқи оини аҷдодӣ бештар донагиҳо ва анвои хӯрокҳои мухталиф пешниҳоди меҳмонон гардонида шуданд. Бонувони тоҷик вобаста ба расму оини минтақаи хеш хони идона ороста дар он хӯрокҳои миллӣ гузоштанд. Дар даромадгоҳ ва чанд гӯшаи майдони чорабинӣ аз ҷониби иштирокдорон гулхан афрохта шуда, дар гирди он пиру барно суруру шодмонӣ мекарданд. Аслан мо навъҳои гуногуни картошкаро барои намоиш ва фурӯш пешниҳод карда истодаем. Мо зиёда аз 90 000 тонна картошки фурӯшии хӯрока дар ноҳия дорем. Инчунин зиёда аз 52 000 тонна 10 навъи тухмӣ барои пешниҳод мекунем. Сада ин ҷашни қадимаи ниёгони мо мебошад. баъд аз соҳиби истиқлол гардани ҷумҳурии азизамон боз шаъну шукӯҳи тоза гирифт дар ноҳия, дар вилоят ва боз дар ҷумҳурӣ. ин ҷашнро мо қайд карда истодаем. ҳамчунин дар ин рӯз намоишфурӯши ниҳолҳои мевадиҳандаву ороишӣ ва гулу бутаҳо баргузор карда шуд, ки мардум бо нархи дастрас аз онҳо харидорӣ намуданд. дар анҷоми тантанаҳои идонаи ҷашни сада ба кишоварзон ва фаъолини соҳаи кишоварзӣ ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. хӯросони бузург, оташе ки дар сада рӯшан шавад.